Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Я замон. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Бо корборум хуб, ба диққат гӯш кинед илтимос. Имрӯз барои шумо се тамошини падлизинге ки метавонед дар номи ту аформид кине гирифтим овардам. хуб дӯстони азиз, сар мекунем ай ҳамид чери аризо 8 2024 пробегаш 100 000 бародаро. Агар бихоҳе ки я падвику бигирӣ, 1 миллион шуд я одами хазайни пешакӣ споридагиай. 1 миллион 600 дига мундай, ну да 22 моҳ меброя. Ба ҳамон хотир первоначальни вазнонша 500 000 мети, ҳар моҳ 150 000. Ин мошинча бачаҳо салониш фули фул, качества, чӣ мегӯям, балоно ҳама тарафа бити нестай, крашини нестай, просто чим по такси тиёр кардаги. Аммо вақте мехоҳӣ барои хазайнисти, барои хоҷагӣ истифодаш барӣ, чӣ кор мекунӣ? Лентаакоша мечинӣ, мегирӣ, краскаи бодили хита мезанӣ, истифодаш мебарӣ. Ба ҳамон хотир бародаро видеоро то охир тамошо кунед, мегзарем дар ҷипо. хуб дӯстони азиз, ин ҷипча боша Cherry 8 Tiggo Pro Max 8 Pro Max зирифтараш. дӯстони азиз, мошинчаи тенч, салониш фули фул, обогрев сидельник, охлаждение сидельник, зад период бародаро, камера 360 градус. ин мошинча бародаро азиз 2,5 миллион, агар бихоҳе ки дар номад сраза кунӣ 2,5 миллион мети, дар номад мекунӣ, барои ки дар рынок 5 миллион ай. Агар бихоҳе ки чикор кунӣ, падвику бигириш, ҳар моҳ 120 000 мети, ну первоначальни взносиш 600 000, ҳар моҳ дига 120 000, зурот бара сами хел. Касе бигӯ ки падлизинг ина самнени доште, биги сума биспор, паноҳат ба худо бира, агар ки зурот миллионот бираса. Худо нигаҳдор, мегзарем дар дигарӣ. дӯстони азиз, ин ҷипшам боша ҳамчунин 8 Pro Max, пробег 124 000, ҳамчунин чӣ меган 2 миллион 500, агар бихоҳи дар ҷош бигирӣ, ну чақчақ меша, бо арзунтар метиҳан ту. Салониш боша кожни, хай бо красни бияд, дарнаш сирх. бародар азиз, состоянишо фули фул, ё 7 одамаҳан, 7 одама. хулоса се мошина барои шумо аз ҳисоби ҳамин бобоҷо 88 вақте суҳбат кардем, гуфтем машини қавру бало, худо ҳидоятон кунад. ина мошинаро мехоҳӣ ба ном ту сраза кунӣ, мехоҳӣ падвику бигирӣ, но як са фуромӯш накунӣ ки ё падлизинган, таҳти назоратан. сумдори бигӣ бира, агар сум надорӣ, хай оҳиста сумша метӣ. алон нигоҳбор, илтимос видеоро паҳн кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.